салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Дар байни хоино ман як мард дидагӣ нестам. Марде ки ба гапш ҷавоб бида. Ки тамошо кардагӣ буд видеои барои Суслик. Баъд дар видео занг зад. Гуфт ки ту маро беобрӯ кардӣ. Ман одаме ки 2023 ман президент мешавам, ман уже конститутсиямо навоштагиам. Ту мара пони худ беобрӯ кардӣ. Одамое ки туро занг зан 23 нафар мо қабидем Тоҷикистона зинда гӯш кардем. Ту мара ҳарчи мазоқ мекунид. Мо параи рӯз $73 попши харидагим. Попши ман $73 места. Ман як шербачаи тоҷик ҳастам, як марди тоҷики пешрав ҳастам. ҳақиқатиш гап задам, оромаш кардам. Мега ки видеоро удалит кард. Фаҳмондамаш ҳамаша хаб гап намезана. Гуфтамаш ки аз YouTube пони худ удалит ша. Гуфт майлаш. Гуфт ман бегаи эфир дорам. Эфирша накард. Гуфт ки рӯзи душанбе ман оҷа гуфт яду доказательство кардагим, яду картинкаи дорам. Ман онро скачат мекунам, ба удалит мекунам. Имрӯз чандшанбе аст? Ба гапш наистод. Айҷа иса хоино. Нигоҳ кунед чӣ менависа. Вақте охир занг мезанед, мегӯ ки ти Исоқфаёв мард ҳастӣ? Ман мегӯям бале ман мард ҳастам. Запис накард, биё гап занем. Ман мегӯям то ки именно аз миллатам чақа наша, именно аз зани тоҷик чақа наша, чизе мегӯӣ гуфтам бигӣ. Ҳамин хеле аст хоино. Яке бо комментария менависем ки ку записшон ку бумон. Айҷа иса запис мешав. Суслик. Ту мард набудаӣ. Ту гуфтӣ ки Исоқфаёв. Таввал Аюб гуфтӣ ман тура заставит кардам ки мара Исоқов бигӯ. Ҳамин хел буд? Далбаёв. Ту гуфтӣ майлаш бахшиш Исоқфаёв. Ту гуфтӣ Исоқфаёв. Ту худам мард ҳисоб мекунӣ? Гуфтам конечно. Ман дар ин дунё мехоҳам мард бомбарам. Ту гуфтӣ ки ман мардаи мардошам. Ман словаи мардӣ додесам ки ман аз YouTube рӯзи душанбе удалит мекунам. Неки удалит накардӣ номард. Ҳайвон. Позор. Суслик. Ту худам мард ҳисоб накунӣ далбаёв. Ама Европада ҳастӣ? Худта транссексуалка бигард. Хорошо? Ту мана фаҳмидеси Суслик? Тура қаҳр карда ки ман гуфтам Суслик иди сюда. Як борига мегӯмад. Суслик. Далбаёв. Иди сюда. Суслик. Иди сюда. Инҷа биё. Суслик. Зинда бошед.